Салому алейкум. Салому алейкум. Шумо бародар. Салом алейкум, салом алейкум, салом. Созем бачаҳо хубем, кор бурам хубе тинҷе. Салом алейкум, сози хубе. Алҳамдулиллаҳ, Худоро шукр. Шумо хубем? Кор бурам хубе тинҷе бародаро. Шинохти маю Мунис. Мунисти зинда ҳасти. Ҳамиҷо дем ку бародаро. Салом алейкум, ҷои кор ҳаст? О, ҷои кор ҳаст. Куҷо шидӣ? Наёмадӣ ака имрӯз. Омадам, омадам. Омадам, омадам. Чӣ хел? А бача даҳамуҷа будам ку? Имрӯз даҳамуҷа будам. Алҳамдулиллаҳ, Худоро шукр. Амиҷа будам. Чӣ хеле мардакои хуб. Ҳа бача. Созем дига бародаро, кор бурама хуба тинҷе. Салому алейкум, вой лангари. Хуш саломат, зинда бошед мардара. Чиба? Чид бугум занг намезанӣ. Нашинохтам Россия. Маям Фарух. А, Фарухҷон ома будам. Сози тинҷи чо кардӣ? Чӣ гап хабар? Ома будам ку? Салому алейкум бародар. Ва алейкум салом, алейкум салом. Хуш омадед бародар. Салому алейкум. Маям акат. Кадом акам? Салом алейкум, алейкум салом. Пага миёю не дига ака. Не, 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 пага, пага шанбе наёмон мондам мегирем. Пага намиём. Чӣ гапа дига? Фазл, Фазл, Фазл. Фазл нашинохтам брат. Кадом Фазл брат? Ама тинҷа ка хонаи дар хонаи пиронсолоӣ. А, Фазлдинҷон чӣ хеле брат, сози хуби. Салому алейкум акалам. Ва алейкум салом. Алейкум салом. О, дам нагирем мардак хуб. Ту дар шикоят шидагия ки прогул бисёр мекунӣ. Як коғазм додан рафтам. Яъне мо қадар гуфт прогул бисёр мекунӣ. Прогул накуҷура да? Чӣ гап хабара дига бародаро? Кор бурама тинҷа. 16 нафар яъне поделиться кунен. Салмон, салому алейкум, сози хуби бобои лангари. Алҳамдулиллаҳ, Худоро шукр. Шумо хубен тинҷа бародаро. Хуш омадед бародарое ки наву мехуш омадед шер бачо. Мунис, Мунис худати? Салому алейкум, ҳоҷи, хуб ҳастӣ? Ай хобат хастӣ? Не, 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 не. Не, не, не. Давлатали рафтай. Чӣ ба рафт? Зан шаёд кай рафтай, да? Камнамои ку бобо, амҷо даем, иншолло амҷо даем. Туй дошти чӣ бобои лангари? Ҳо, ҳо, брат, туй доштем. Наметои бобош ки ҷода. Амҷо даем. Саидхон амҷо даем, брат, Муниса. Намедонам дига. Намедонам дига, ура ёд кай, иша ёд кай, дига ман нафаҳмидмаш. Я поделиться кунем бародаро эфира. Пас чӣ гап хабара? Чӣ намегарай? Гуми бачалок на занг мезанӣ. Бачаи Рӯдакӣ салом меган ака. Бачаҳои Рӯдакӣ саломтон мега ака. Ва алайкум салом. Ҳамаша айно мо дуо салом гу. Ҳамаша бародаро, ҳамаша. Охи мара дига ҷо партофтан кормо торика. Ну может бароям қадар ҳо ҳамҷо даем. Боше, ҷое боше набошен, саломат бошен. Ҳамон масъалаи Фирӯз чӣ шид бобош? Ҳамон масъалаи Фирӯза чӣ шид бобош? Фирӯза кияй, брат? Фирӯза кияй? Ман намедонам Фирӯза кияй, брат? Муборак шава ака, хурсандӣ дар Москва тӯй доштӣ ё Тоҷикистон? Не, дар Москва тӯй доштум, брат, дар Москва да. Чӣ кору бурдаӣ? Да ҳамин ҷода гаштем дига, майда майда бадам дуи худат. Бобои Лангарӣ коре нест бием. Кор ҳаст, чива нест, брат? Бобои Лангарӣ як гапай ака. Чӣ гапай? Новости Россия, бачалок новости ҳам беҳуда новости нанависонда. Новости Россия. Як ҳафта хоб будам, ҳозир бош. Ну, значит, бароям қадар будастай, да? Сангалӣ кор биромад имрӯз. Ура гуфт дошт, бубура гуфтум гӯша. Хурсанди чӣ хел гузаштам. Хурсандӣ чӣ хел гузашт бобош? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, гузарондемаш, брат. Саидхон, брат, гузарондемаш, алҳамдулиллоҳ. Мунис гум шав, хоб рав тез. Мунис хоб надора. Занг гирифти чӣ бо бехабар? Ҳо, Фазлдин ака, занг назане дига, ай куҷо? Ҳова. Ака ҷои кор ҳаст бирем. Ҳо, кор ҳаст, кори мардакӣ чӣ ба нест? Чӣ гап хабара дига, бача? Короче, 28 нафар бачаҳои тоҷик кор кардем. Ака 250 000 мона надодан ака. 250 000. Дар куҷо кор кардем, брат? Ҳо, кора таърифшон кун, ҳо. Не, шери нар, ҳозир ма и корода нестам, и корода нестам, хай ҳастан бародарое ки ҳал мекунанд. Зодрӯз муборак, бобои Лангарӣ. Зинда бошӣ. Акатам ҳамсоятон, акатам ҳамсоятон. Ман ҳамун номро даём як бор ту занг. Охе Фарз, мара ба худо бисёр занг мезананд, мара бисёр занг мезананд, ман дига намедонам дар кадом занг бизанам. Не, имрӯз табрикам кунед, имрӯз зодрӯз дорам. Бобои Лангарӣ хубӣ? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, шумо созен хубӣ? Имрӯз зодрӯз дорам, ина имрӯз табрикам кунед. Ассалому алайкум, акаи Лангарӣ, ягон ҷои кор нест? Ҷои кор ҳаст, ча нест? Азиз, ман Азам шинохтӣ? Ман Азам, Азам, Азам. Бародар, кор ҳаст? Кор ҳаст, бародар, кор ҳаст. Чӣ ба нест? Кор кори мардакӣ. Салом алайкум. Ва алайкум салом. Ва алайкум салом, бародар, ва алайкум салом. Имрӯз зодрӯз дорам, имрӯз зодрӯз ва рӯзи таваллуд май. Фарух, Фарух, Фарух ай, Фарух ай ҷиян май. Ассалому алайкум, родной, биги лайка аз барои Ленинский район 100 сола шавӣ. Бачаҳои Ленинский район. Аз души шер бачаҳо, зинда бошен, гап нест. Мавлудат муборак шава. Зинда бошен, зинда бошен, бародар. Худованд 100 сола. Омин. Фирмаи Касапури. Ҳоҷӣ чӣ шид қапидишё не? Чанд сола шиди акаҷон? 55 сола. 55 сола шидам. Мегӯянд ташкили ташкили чӣ ба бача мекунемаш? Лайка бигира инами. Бошед, зинда бошен шербачаҳо, гап не, зинда бошем. Табрик мекунем, ҳама вақт сарбаланд бошед. Омин, зинда бошӣ Фазлдинҷон, гап нест. Лангарии ҷунсозӣ алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо хубен? Алҳамдулиллоҳ. Шумо хубен? Ҳама тинҷай бародаро? Кор бура ман иштага. Тува. Занг гирифти чӣ бало? Чӣ бо? Ҳо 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 ҳо. Занг гирифтем, алҳамдулиллоҳ. Лангари ман Аъзам шинохтӣ? Слестер дар ака шинохтам. Сози хуби, саломатӣ хуба? Да чӣ ҳа? Давай мебели завода. Шинохтам ака. Салом бобои лангари, туй муборак шавад. Зинда бошӣ брат, дар душӣ, зинда бошӣ, гап нест. Зинда бошен шербачо. Аз душӣ зинда бошед. Салом бобои лангари, туй муборак шавад. Саломат бошен, зинда бошен шербачо. Зинда бошен. Беҳтарин ба пеш, зинда бошен. Паноҳактон ба Худованд. Боши Фазлдин, гап нест. Чӣ ба хабар накардӣ? Хабар охе ҳамун ба худо кадоми буд кадамш дар телефонам комш ки масалан дар телефонам буд хабар кардам. Аки як чизе да бародаро, ҳамин кор як намуде ҳаста ки шумо ҳаматон медонед. Дига ман ӯ чиҳода намефаҳмам ки шава ё рӯза. Зебоҷон салом. Салом ва алайкум салом. Дар куҷоӣ? Москва даям. Акай лангари ма ҳамиҷаям. Зодрӯз муборак. Гап нест. Гап нест, гап нест, гап нест. Иншоаллоҳ. Салом ака, мо киҷошӣ? Акай мо киҷошӣ? Ҳамиҷоем, ҳамиҷо даем бародаро, мо ҳамиҷо даем. Ягон ҷои дига да нестем. Фарид, мара нагуфтӣ дудар. Ба худо ман ҳамин чӣ чизе буд дар ми ватсапам, дар ми ватсапам. Кадоме ки буд хай гуфтем шун. Аку шумо мара правильно бифаҳмед. Да ӯ рӯз ку ман ҳамин корма сраза кардам, корма сраза кардам, не ки охир да ӯ чиғо шумо худтон мефаҳмед. Беҳтарин туй зур гузашта. Зинда бошин, зинда бошин, гап нест. Садсола шавед дудар. Зинда бошин. Руд сафед да имо занг зам набардоштӣ. Да имо, да чиз, да имо? Да кадом имои ма занг загӣ? Видеои гузашта хати шаҳбача. Саломат бошед, зинда бошед, гап нест, раҳмат, зинда бошед. Э тавба каме. Лафе шаҳбача. Коро чӣ хел? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Не амрад ҳо да барад. Аммо акай мана ком амрам дар бар ком ком да барам буд акай тай. 28 феврал 2028 нафар 28 нафар 250 ҳазор чӣ? 250 ҳазори 250 ҳазори то есть 250 ҳазори 7 миллион. Ҳамин хел агар хато накунам. Салом ака дӯсти азиз. Ва алайкум салом. Алайкум салом бародар, хуш омед. Ягон квартира нестай, равем ремонт кунем. Квартира меёвем, чӣ банем? Саломатӣ боша, ҳамаш мешавад. Иншалло, иншалло. Дар туид Ассалому алайкум, бобои лангари сӯзи саломатӣ. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Рустам, шумо хубем? Меме. Ака. То есть 250 ҳазори 7 миллион, правильно? Ҳамин шаҳбачаи ӯ кияю кияю вообще шумо адресоша медонед? Хеле адресша медонед ки мақсад дар куҷо ҳай, куҷо да мегарда, медонед адресша? Ё агар адресша бидонед, хонаша бидонед, осонтар айда мақсад. Ма Ғафурам, Ғафур, Ғафур, Ғафур. Ғафур, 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 Ғафур. Эй, и Ғафур, Ғафур, рута сафед кунам. Ту мара кай занг зада да имо мегӯй занг зада? Ғафур? Дурӯғгӯӣ дар зуромад бувад, на ин ки дам ба дам бувад. Ҳамо ака Комрон номаш. Ҳа, Комрон, Комрон. Комрон чӣ да? Вай, пеши садавод да оҷа зиндагӣ кестай. Номрота навис лангари ман дарата азам. Гап нест, гап нест ака, иншолло, гап нестай. Медонам ака грехтестай гаштай. Не, то есть ҷоша медонӣ? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. То есть ҷоша медонӣ, ҷоша? Бобо мегум бемеҳр шудай. Шинохтӣ мегум. Манам Суҳроб. Суҳроб, Суҳроб, кадом Суҳроб? Не, бемеҳр нестем ку, шербачаҳо. Кадом Суҳроб? Тоҷики худона. Чӣ ка номрои ма да бобро? Чӣ ба иншолло ба ҳамроҳи худо ҳастанд. О, тем более ҷои корша бидонем, хеле бача ӯ ягон ҷо гирехта наметавонад. Баъд ҳама янвора шумо мақсад вай ка метавонед, ҷамъ ка метавонед, ки шуто ҳам хеле фанкаги гирехтагиай. Лучи номрора биги брат, лучи номрои мара чӣ кун? 965 188 647. Э номро ма чӣ кун? О, номро ма вай ки брат, WhatsApp да бинависон ки мақсад ҳам хеле проблема барои куҷо мара як 700 нафар нависондагиан, ман ҷавобшон додагӣ нестам барои кор. Бисёре баъд кор пурсидаги ман ӯ қаводам давози надорам ҷо. Баланқа бинависон ки мақсад барои 965 188 647. Сози брат, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Муҳаммад, Муҳаммадҷон хуби бародар? Бобои лангари кори дворникӣ нест под Москва. Нашидай брат, не, нашидай. Ман қатъи да эфир гап назанам, да имо гап шида. Ҳо, мара дар чӣ бинависон, ман подключатат мекунам, қатшон гап зад, мақсад чӣ проблема шидагия, чӣ кор кардагиян, чӣ хел шидагия. То есть мефаҳмонӣ ки хеле проблема шидагия. Ҳамаша фактш қатида, чтобы ягон проблема нашава. Иншолло ҳал мекунанд. Сар занг майли гап нест. Занг зади агар навардоштум, бинависон ки барои ҳамун кор хел чӣ ки иншолло ба амри Худо ҳастанд, ман вай мекунам. Иншолло ҳал мекунанд, ҳастай. Чӣ гапай дига бародаро? Чӣ гап хабара? Чӣ навигария? Дар чӣ домен? Чӣ кор кардестен? Салому алейкум Ланго. Ва алейкум салом, ва алейкум салом, ва алейкум салом. Ланго, Ланго. Бачалокоям кумуш ҳанӯз заводай. Ланго мега. Шида кало нигаҳбонат. Боши брат, зинда боши, гап нест. Туй муборак шавад. Зинда боши брат, зинда боши. Гап нест, зинда боши. Боши, аз души зинда бошен, гап нест. Нашинохтӣ. Не, не, номат англисӣ нависондаги, ман наметавонам хонда. Эй бародар, беҳтарин. Бошен, зинда бошен. Паноҳ ба Худо. Майли, брат, гап нест. Корат намешава лангари. Ман рафтам, кор кардам, мардума наметавонад тоқат карда. Хай ҷура, кор кори мардакия. Ман нагуфтесамад ки ту ман дар оҷо бандат ка наметавонам ку брат. Ту баъд рӯ тасафед нака, онҷо мардум кор кесанд. Ту дидеса ки мардум дар онҷо кор кеса. Ҳоз инамиҷа ҳамин коргарои ман дар ҳамин дурӯғ нависондестанд. Чӣ баъд дурӯғ мегӯӣ? Ту хеле значит кор ка ки наметавонӣ, мефурад дастакот дар ҷибакат боша, ягон ҷо багардӣ. Вот хеле кор уҷа нест ҷура. Уҷа коре нест ки фан кунӣ ҷура. Фан карда наметавонӣ. Барои ҳам қадар нагӯ ки хеле хеле лишний гап чӣ дар кор брат. Кор мекунӣ, пожалуйста, кор намекунӣ. Фикр мекунам дар кор нестам гапҳои лишний. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Сози бобои лангари, Аллоҳи меҳрубон дар паноҳаш. Омин. Зинда бошӣ бародар, гап нест. Зинда бошӣ. Ҳамон одамои кори дворникӣ пурсид кор гуфтаистанд, дар як группа одам лозимшон бугӯ. Салом сози брат. Ва алейкум салом. Субҳон, ва алейкум салом. Чӣ ба номерош кор намекунад? Номер не, номеро WhatsApp дорам, номером кор мекунад, просто ман дар хона мондагишам. Ман дар хона мондагишам, барои ҳам қадар WhatsApp-м кор мекунам. Наметавонӣ корат садака. Хаяка ҳастанд да мақсад бародаро. Ман ягон каса намегӯм ки кор хелияй, кор хелияй. Ман фан намекунам одама. Ман дигаро вори фан намекунам. Нашоти сумаш ҷавоб мегӯм. Кор кори мардакия, кор кори вазминай. Добро пожалуйста, комиш мақсад желание дорам, пожалуйста, биё. Не ки ман намегӯм ки кор кори кор меояд чихтак чихтак мегардӣ. Не, конечно, кор чихтак чихтак нест. Номрош кор мекунаву ватсапш кор намекуна. Ҳашт мошин. Номрош кор мекунаву ватсапш кор намекуна. Ассалому алайкум бобои лангари, саломатӣ хубанд родной. Дер дер медрои дига. Оша пеши маро икун. Что чихтак чихтак бигардана? Ну хаяка ҳаста, баъзеш мефурад чихтак чихтак бигардан. Барои чихтак чихтак кардан аввал меҳнат мекунӣ, баъд чихтак чихтак мегардӣ. Як як бура намешава бародаро. Меҳнат мекунӣ, иси мезанӣ, уси мезанӣ. Мешава. Ҳеҷ гап надора, ҳамаш мешава иншолло. Эй това ками. Салом бобои Лангарӣ. Ва алайкум салом, ва алайкум салом бародаро. Ва алайкум салом. Ку гап занем, ку бинависонем ягон чиз ё ки хайри хуш кунем. Ҳамун шӯҳрат дар куҷо боша, ака камнамоши дист. Шӯҳрат бародаро, шӯҳрат се мурда шуда буд, се мурда. Як ташай намедонам ай чандуми таҷ ғалтидагӣ буд, ӯ буд. Общем бародаро, се мурда шудагӣ буд, шӯҳрат ҳамура рӯй кесад. Ман ҳамин рӯз ма як соат па ду соат паш связаем хатиш. Ҳамун коғазҳои ҳамура туғри кесабдан, ҳамин хечиз кесабдан, ҳамура роӣ кесабдан. Ҳамин ҷодай шӯҳрат, ҳамин ҷодай просто ҳамин кору бурода чӣ будан. Кадоми жалоб дора, кори сабук меомӯш. Хел чизи секинҷаш напӯшон. Шӯҳрат нам хеле бародаро, хай халқ дам хизмат кардан дар кора. Як кас не як кас бояд куна ку. Тенҷа, тенҷа, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Мегум ку се мурда шуда буд, ҳамун мурдора рӯи кесабдан. Ҳамун коғазҳои ай суд мераванд, коғаз мегиранд, ай ҷашн мегиранд, ай ҷашн мегиранд. Ман чиш кардам, гап зесабдам, гуфтам вора рӯи кестем. Бошад, гап нест, иншолло, иншолло мерасонам, гап нест. Алло нигаҳбон шуд, каждат мекунам праздникта. Гап нест, гап нест, гап нест, майли. Акай Лангари, туя тоқа хӯрдӣ? Не, тоқа нахӯрдем, чӣ ба? Бо қади шумо мехӯрем шӯхи, ҳа мардак хуб ҳамин. Як гӯспанд киштан қим бидастай. Им занг биза, бигӯ ки инами тамом ина, ман миём. Всё? Аки ман як шиками шуморо сер кардан метавонам. Ба худо бародаро файрод кардем. Туйда бисёр бачаҳоро файрод кардем. Хай кадомаш қадр кардан омадан, не ки кадомаш ки ҳами одамои наздик наздик буд ку наёмадан, на одамои наздик будан наёмадан. Ҳами комиш ки мақсад бидан бародарое будан ки ҳо як ду сеташ се чорташ ҳами хеле омада буд. Баъд дигарш омада будан, рости гап қатишон ҳами хеле салому алайкум будем. Аз талинш ки қатишон мешиштем, мехестем, бигӯем як пиёлада чой мехӯрдем, наёмада будан действительно. Но таваккалшон ба Худои Таоло, ҳеҷ гап надорам. Ё ки тарсидан ки ман ягон касну бурукшон мефармам. Не, алҳамдулилло, ман проблемаам ҳама 100% бучидагӣ буд. Намедонам, наёмадан. Таваккалшон ба Худо. Но ҳар як чиз время ихча дорам. Чӣ хел эфир кардестай? Ман доим тикток да ҳозир чӣ хел эфир кард? Ман дар тикток нестам ку, ман дар ютубам. Тикток ҳозир надаромадам, ман хеле шуда тикток надородам. Хай кори осон ҳамаи брат, номи ҳалол меҳнат мекунӣ. Правильно, правильно, гап 100% брат. Аки хай меганда бародар, вале намефаҳманд, як каса овардан, соҳиби ҷои кор кардан, як каса биёр документша соз ки мо одаморо мебинем, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, акои хичона, додарои хичона ҳатто меоранд, сарфарошон намераванд. Вале алҳамдулилло ки мо нагум ки бо мегӯянд ки миннат мекунӣ, барои ҳамқа бошанд саломат, комиш ки ягон нияти бад дора, ягон чиз дора, таваккалш ба Худои Таоло. Бош, ака, раҳмат, зинда бошен, шербачо. Не, бобош, ман шӯҳратам. Шӯҳрат гуфтестам ку, бародар, шӯҳрат ҳозир се мурда шидагиай, ҳамвора Тоҷикистон роӣ кистанд. Класс нест ку, бародаро. Чира гуфтам ку, шӯҳрат се мурда шудагиай, ҳамвора роӣ кистанд. Кай лангари консерт додӣ? Не, не, консерт надодам, не, не, консерт накардам, брат, не. Салом, акаҳо, шумоҳо, як чиз хоҳиш дорам. Ма да балаинсаем, чен зурастон ёрдам кунед. Аз барои Аллоҳ, илтимос, акаҷонҳо. Манижаҷон, ман мегӯм, ая марда, марде. Бошен, зинда бошен, бародаро, зинда бошен. Апаи хоҳаре, ман намедонам, ма чӣ хел ҷа ёрдам хидмат расонам, не ки мегӯмуд ки бефакт, бехеле чизо ман ҳеҷ кор карда наметавонам, апаҷон. Барое ки ман недавно қариби шаташа бихӯрам. Барои ҳамқа боша факт, боша чиз боша, иншоалло айпайш мешем. Намегирем. Ассалому алайкум ба ҳама. Ва алайкум салом, Анжела. Ва алайкум салом, Анжела. Ва алайкум салом. Салом алайкум, ака, каналта ина ёфтем, подписаться шем. Зинда бошен, шербачо, зинда бошен. Ака, камнамо шуда, тинҷӣ буд? О, брат, тинҷи, алҳамдулиллоҳ, тинҷи. Хайм одам ки зан ки гирифт, камтар бо камтар гайпай зиндагиш мешава. Не, акаҷон, ман шукр нестам, ман наважда салам. Салому алайкум, братҷон, камнамо. Ва алайкум салом, ва алайкум салом. Ҳамҷодаем, бародаро. Иншоалло ҳамҷодаем, ҳамҷодаем. Ҳоли ҳами ҷавсин мебурем, камкам мебурем. Худо хоҳад, ҳами ҷавсин камкам мебурем, бародаро. Веста партофти акалангари. Не, на партофтам, бародар. Ман ҳами гапа ҳама мегам. Не, на партофтам. Ман ҳамин рӯз нигаҳ кардам. 86 кило будам. Ҳамин рӯз нигаҳ кардам, 86 кило будам. На, ина 2 килош хайна пушоб мушоб бисусан. 85, 85. Аввал 85, просто ришма кам кардим, барои қадар ришм баланд буд ку. Ришм баланд буд, барои риша пас ки кардим, барои қадар хеле чӣ метобам. Бо лангари шӯҳрат зуборша чӣ хел кардесай? Манам мехоҳам дар корҳои хайраӣ иштирок кунам. Қурбон Сафаров, Қурбон Сафаров, шернар, чӣ ки Связа бобро қатиш иншолло чибане бошад гап нест брат. Акаҷон ма духтарам Анжела. Худо нигаҳат дора хоҳарҷон. Бобои Лангари Аллоҳи меҳрубон Аллоҳи нигаҳбон бошад Худованд меҳрубон такот хор назанад. Омин. Зинда бошӣ бародар. Омин. Хаяка. Хаяко ҳазор раҳмат. Фаҳмо ака Лангари бошӣ. Тӯй муборак. Сайфиддин акай Сайфиддин тағамон я тағамон обязательно меём. Ина обязательно омадани шумо ним хеле ҳечи гап надорад. Акай Лангари зан акай Лангари зан гирифта гӯшо тинак шида. Чӣ хел связ бурума дар тикток қатиш гап занем. 965 188 647 номраи мара бигӣ ман номроша мепартомуд брат. Акай Лангари дига хел шида ё шида. Не, просто ришма кам кам риша муборак шава. Алҳамдулиллоҳ муборак шава бародар. Худованд хушбахт на. Омин. Зинда бошӣ бародар. Ака шумо зинда бошед, зинда бошед. Не бародаро, нигаҳ кунед. Ман рафтам короче Панимахал. Панимахал рафтам. Нарафтам, бурданам Панимахал. Ман гуфтим ягон муддаем боша ки чтобы конкретно мӯи сара кам кунам. Мӯи сара кам кунам. Ози Калуга да не, Калуга да нестам, дози Москва даем. Гуфтам мӯи сара кам куна, ришма гуфтам кор нагира. Гуфтам тамом. Мерем давҷа, баъд гуфтам ки нигаҳ кам, гуфтам ами ришма ами ҷирзоша сих-сихша гуфтам бигид, тамом гуфтам дига ягон кор накун. Гуфт майли. Авес камекашам ханчи кард, гуфт пушта сар табмон, ман гуфт ҳамаша худам туғрӣ мекунам. Ман гуфтам майли. Ман гуфтам майли, гап нест. Баъд ҳамин сара ҳамин хел мондам. Як замон нигаҳ кам исусически эста фенқати ман гуфтам ҳамин ҷирзоша бигӣ гуфтам дигар чиз накар. Ина нигаҳ ки параш ҳеч намонда, гана қадар чӣ буд. Баъд гуфтам ки багу ака гуфт мефаҳмам парво накар. Хай гуфтам майли. Ҳамин як замон калама хеле нигаҳ мекунам. Калама хеле мевардорам нигаҳ мекунем дигар охир нами намедонам ки куҷора бақафам, намедонам ки дигар куҷора бизанам. Баъд гуфтам парвардигор сабрам бите, ака сабрам бите. Худованд ака сабр ман дода. Хай нам хеле шуд кам шуд. Хай ҳеч кор намекунад. Бо медава. Э мара соз фикр кун, ма шофёритам. Шофёр. Кира мара мегӯй? Ланго, ҳо лабай. Нигарам хеле. Кам шофёр? Чира гуфтеса? Ном табгӯ? Чира гуфтеса? Ҳеҷ нафаҳмидам. Ба ёд биёр. Чира ба ёд биёрам? Ака дар сех кор накардеси дига. Ҳастам, ҳамуҷа ҳастам, ҳамуҷаям. Ҳастам, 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 ҳастам. Ҳоҷӣ рафт мегум Америка. Не, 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 нарафта ёлем. Анжела, майли, худо нигаҳбонтон боша, майли. Майли, хуб. Ака, ҳозир ҷои кор ҳаста, як маълумот медодӣ. Ҷои кор, ва алайкум салом, ва алайкум салом. Ҷои кор ҳаста, бародаро, ҷои кор ҳаста, намегум нест, ҷои кор ҳаста, ҷои кор. Кор ва ҳамун заводе худ пасай праздник. Пасай праздникҳо, бародаро. Салом алайкум, ва алайкум салом. Оятулло Нуров, Оятулло, Оятулло, чота шинос метавам яка. Майли лангари, ранги сироҷ, телефонта бикаш, барвақт хоб кун, боянга ҷангат накунам. Ака, дар Москва 4 кас бекорай мебаришон. Документ дора? Энеки зури родной. Документ дора мода боша под Москва ҳай. Акай лангар тута напартофтай тамошо кунем. А, регистрация қад намешава, брат. Регистрация намешава. Патент под Москва дошта боша мешава. Чӣ ба телефонта намегирӣ, родной? Кадом телефон ман нагирифтам? Телефон ман мегирам ку? Ман як номер дорам, номер ман намедонанд ҳеҷ кас, ҳам як се-чор кас медонаша. WhatsApp ман любое время ҷавоб метавам. Патена кадесан оза ҳисоби сех. Худам мекунам шон, оза амбор аму худам мерам, то есть доверенность ма мегирам, сума ма мегирам, метушон мекунем. Кадесан оза. Мара шинохти, родной. Чо тай хеле шинос метавоне ки Оятло, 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 Оятло яда ака ҳаст, анат Тоҷикистон дае, я тайгаш да Санкт-Петербург, Питер да ҳамҷо да, я тайгаш да Новосибирск ҳамҷо да, тари се кас хати гап мезанам. Се бародарам, ҳар сеш хати гап мезанам. Як чи хати дер, ду чи хати дер гап задим, ҳар сеш хати дер даже гап задим. Тоҷикистонгиш хати гап мезадам. Питер. Аҳа, шинохтам, шинохтам. Чо кардӣ ака, сози хуби, саломатӣ хуба? Ҳама кору боро хубай охе? Да чӣ занг зай ака мада ту? Чанд сум расход мешавад дар патент? Дар патент 14 600 ай, хеле да. Салом, салому алайкум, сози хуби лангари, дар куҷои худат? Ва алайкум салом, ҳамҷо даем, ҳамҷо даем, я тия, ҳамҷо даем. Ака, аз Душанбе раем. Ҳо, аз Душанбе биёин, ҳова мекунам, хеле дига намеёрам. Ҳами якташ недавно зора нола кард, ки очам дар Баленсай нони хӯрдан надорем, ита надорем, ута надорем, ба худо. Баъзеш ҳами бисёр курнамак ҳаймуҷа кашнем, овардемш, рафтам аэропорт гирифтам, овардемш, дар раҳ авария кем, чӣ қадар азоб кашидам. Паата сумаш додам, бо грех бір рафт, ҳамта хай дига надидимаш, худо бизанаш. Раҳмат, доли алоқа мекунем иншоалло. Гап нест, имода. Имо надорам, ака, ака, имо надорам, WhatsApp дайма, WhatsApp 965 188 647. Имом дар дасти худам нестай. Салому алайкум, бародар, сози хуби илои гузашта. Ва алайкум салом, Шафи Одинаев, ва алайкум салом, саломат бошед, шумо да муборак шава идо гузашта. Иншоалло, иншоалло. Ай Тоҷикистон бия, ай Москва намекунам, брат. Ай Тоҷикистон бия мекунам. Э, бисёр нагарон шофири Одинцова. Ака, ватсапа чиба ҷавоб наметӣ? Шамсулло, Шамсуллоҷон, брат, барое ки ватсапда ба худо қариб 700 чанд одамай. 700 чанд одамай, мо ҷура бояд як объекти калон бояд шернар. Як объекти калон буд, 350 одам дар кор буд. Бояд ки ҳамунҷо одама мегирифтем. Ҳозир и ҷои корамда ма мақсад иқа одама гирифта наметавонам. Ма зур битонам 4та, 5та, ина 10та як моҳда медорам корда. 10 дар як моҳ 10 коргар медорам. А и ки дар иҷа буд 350 одам дар кор буд. Ҳозир объекта нагирифтам. Ҳозир ними ҷанг, ними ҷангое ки ҳозир шуда, ами ҳисоби ҷанг дига камтар кору боро чӣ шид. Ҳозир дар Москва ака намешавад. Ҳозир дар Москва ака намешавад. Чӣ намешавад дар Москва? Ака, оила чанд сума ҷои кортонда ё объёмай, объёмай, объёмай. То дар Москва илангари. Дар Подмоскваи мози. Раҳмат, бародар, зинда бошӣ. Шафиъ, зинда бошӣ, бародар. Ҳозир дар ма дар Подмоскваем, бародаро. Ассалому алайкум, бародар. Ҳастӣ ҳамҷода? Ва алайкум салом, ҳамҷодаем, бародаро, ҳамҷодаем. Ҳамун 4 нафара дар Москва ҳай намешава патент. Бародар, патент ка мешава ба ӯ дар ҳолате ки вай худаш мерава, штрафш мекунанд ҳозир. Ҳозир беҳад безеб шуда мерава, штрафш мекунанд. Чанд сума? 10 000. Штрафш 10 000 штрафш мекунанд, баъд патентш мекунанд. Салому алайкум, сози хуби, бародар. Ва алайкум салом. Эни эни матума. А, Немати, Немати бомжи. Немати дар ютубам дрома метонӣ. Раҳмат накардангари худо. Зинда бошен, зинда бошен. Туи шида чи ака тиёра тоқа хӯрде. Бо қатъ мехӯрем шишоло. Чӣ ҳол дорӣ, ака? Ба пеш, зинда бошен, зинда бошен. Ӯ кори мегирам, мегирам, кори каминда одам мегирам. Гуфтестам ку, бародар, ман дар оҷа атсила ҳама бигирам, як моҳда 10 одам мегирам. Хеле бисёр гирифта наметавонам. Ҳаву коре ки ман гуфтам 350 одам дар кор буд, ҳозир просто камтар ҷанг кишид, ами ҳисоб натонистамаш. Ланго решота чапа метраш. А, ришина чапа метраш. Заданура фаромӯш карда. Салому алайкум. Алайкум ассалом. Туи тоқа хӯрдӣ? Не, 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 не. Оиладор шудӣ, бубош? Ҳо, бародаро, ҳова, ҳова. Салому алайкум. Ва алайкум салом, Ҷовидон Файзов. Ва алайкум салом, ва алайкум салом. Ва алайкум салом, ва алайкум салом, бародаро. Хуш омед. Рӯ тасиё кун, паядами гапҳои нолозим чӣ лозим, рӯ тасиё кун. Сағра ҳозир чорнид мекунам. Комида инҷа телефона набинанд. Ланго, салому алайкум. Алайкум салом. Паядам тиё қадамиёнат майда мекунам. Зинда бошен, зинда бошен, бародаро, от души зинда бошен, гап нест. Акаҷон, ман гуфтам таки патент тиёри шуд да мегӯянд ки чале. Акаҷон, ман гуфтам таки патента тиёраш чӣ, хеле нафаҳмидам. Патента тайёр шуда, граница мезад, чӣ хеле нафаҳмидам. Ман занкало нестам. Ман ҳурмат мекунам, рӯта сиё кунам. Патени под Москва дорам, 2 моҳ пас тамом мешавад. Вот 2 моҳ пас тамом ки шава, шернар, как раз мирай. Не, на, нависондеста, ами ключ хади дастари кадомит назанам. То есть чорнит мекунам, мемонӣ дигар. Ма ин ключа намедонам, ба худо кия. И ки бошера ма ключ додагиам. Тамошо дора. Не. Тавба. Ключ хад дастард мезанад, дига ҳод аз ҷо ҷимбида наметавонем. Тавба. Ака сози, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, шумо хубен? Ака, ман ҳамон одаме ҳастам, ки якум рӯз ай кори камин отказ кардам, кам ку якум шави кор да. Ман намедонам, бародар, уҷа бисёр одамо ранги хеле. Баъзеш меояд, намедрояд давдрун. Тарс вам лағатш мекунад. Инҷа ҷина намезанад, инҷа ключ мезанад. Патент тайёр шидай, мегӯянд ки патент тайёр шида, мегӯянд граница бара. Барои чӣ? Ман намедонам, чӣ хелеро бифаҳмем. Патент тайёр шида, мегӯянд граница бара. И чӣ хелеро бифаҳмем? Может, регистрация дар дани нестай. Ака, намешава ҳами 4 нафара документ кунӣ, ай ойликшон снимать кунӣ? Шернар, документ кардан да мекунамшон, просто фандам мекунам. Гарантиш қати фандам мекунам. Ҳамин документошонро мегиранд, мегирезанд. Барои ҳамқа и рискора ман ҳамин хел кардагием, ҳамин хел кардагием, ки дига то бас гуфтан ма. Салом, Сиёвуш. Ва алайкум салом. Ва алайкум салом. Сиёвуш теи? Сиёвуш? Окей, окейш чӣ бошад, Сиёвуш? Агар Сиёвуш ту бошӣ, окейш чи? Ҳова ё ки окей? Ира чӣ хеле бифаҳмем? Ду мондаи патентам кор кунем. Чӣ? Ду мондаи патентам кор кунам. Чида наменависам? Чида менависам, намехонем. Нав дидамаш, бародар. Абдуҷаббор. Абдуҷаббор, куҷоро бихонам? Нав дидам ку. Ака, мара бини, мешиносӣ, ака, ман чанд одам овардамат, кор кардам. Ва худо, брат, ҳози гараи ини коро чепиай, брат. Ба худо, мара правильно бифаҳм, ҳози ман мегирам, меорам, документшон мекунам, мегрезанд, мераванд, бо он қарзори ғадор мешавам. Кор ҳаст коменда горбочи рӯзҳои борон аз ина бародар нависондааст, ки ҷои кор ҳаст. Салому алайкум, брат, дромани Россияда гости регистрация агар дрома бошанд, бародаро, кадомеш ки мақсад ай дар граница Москва да дромаагиай, Дар границаи Москва кадомеш ки дромагия, бародаро, ай 28-29 рӯз агар усо бигзара ку, то есть як моҳай, амуҷа як моҳай, як рӯз дерӣ кунӣ, агар як рӯз дерӣ кунӣ ку, 10 000 штрафат мекунанд. Фуромӯш накун, 10 000 штрафат мекунанд. Баъд, то есть, патента қабул мекунанд, патент мекунанд. Регистрация просто мегӯянд, ки бекора. Як моҳ, ну, як моҳ шида, як моҳам шида боша, агар як моҳ шида боша, тем более нигаҳ ки як моҳ шида боша, граница омаданша як моҳ шида боша, уже чӣ мешава, чиш мекунанд, хелиш мекунанд, 10 000 штраф мекунанд, баъд патентш мекунанд. Лев, Лев ака, сози хубе, саломатӣ хуба, хуш омадӣ, ака. Ман Абдуҷаббор қатид кор мекунам, ака. Абдуҷаббор, чо кардӣ, Абдуҷаббор? Абдуҷаббор, номрои картата роӣ ки, тамом. Ма амуҷа аму чуғотро обед буд, гуфтам, номрои картата роӣ ки, накардӣ. 2 моҳ мондаи патентам, чӣ кор кунам? Агар як бор патент кар бошӣ, брат, дуюмбора метавонӣ патент кар. Агар ду бор кар бошӣ, сеюмбора наметавонӣ. Сеюмбора бояд ҳатман граница гузарӣ. Агар ҳозир намедонам, мегӯяд, ки трудовой договор дошта бошӣ, бояд ким чӣ чизо дошта бошӣ, лекин иша намедонам. Агар ягон ҷо официальный кор кардӣ бошӣ, метавонӣ, ки дуюмбора, то есть, документа преодолеть кунӣ. Номрота бинавис, комнигара гуфтистаем. Шукри Худои шумо пурсем, алҳамдулилло, Худоро шукр, ака, мешавам. Ҷода майда майда гаштистем. Шумо хубен? Кор бурама хуба, тинҷа, иншолло. Чӣ гап, хабара, чӣ навигария? Ҳозир бекорем. Ну, бекоритон понятно е, бародаро. Гуфтестам, ки агар документ набоша ва агар ҳамин хел ситуатсиё, ҳам хеле вазъиятҳо боша, намешава. Охи, шумо правильно бифаҳмед, барои ҳозир беҳад қинаи хелера. А барои документ кардан, шернар, ман документ мекунам, бисёр фаҳмдам кардан, мара правильно бифаҳмед. Қадамот дар зиндагии нав, алҳамдулилло, Худоро шукр, ака, алҳамдулилло, Худоро шукр, алҳамдулилло. Омин, ака. Қапидан, 15 000 штраф кардан. Да ФМС 15 000 штраф кардан? Да ФМС 10 000 ай, бародар, да ФМС 10 000 штраф мекунанд. Дорам документ, 2 моҳ монда, бекор. Вак да ФМС қапидан, 15 000 штраф кард. Табача нест хеле, чӣ хел 10 000 да штраф? О, ака, штрафш 10 000 ай, бародар, 15 000 не, штрафш 10 000 ай. 10 000-ам меспорӣ, квитансия метаҳанд, квитансия метаҳанд, ай рӯи квитансия мерай, подавать да патент мекунӣ. Ман чандин чамтарӣ кардам, бародаро. Значит, бо 15 000 шудай пато. Значит, патора бо 15 000 шкан. Агар не ки ман то дараҷае медонистам, ки 10 000 бояд. Аллои, ҳоҷи ма. Ну вот, значит, диди, значит, хеле кардан. Не, ма ба Худо, брат, медонистам, 10 000 кардан. То ҳамин навайнам, як чанд қат пеша медонистам, ки мақсад 10 000 буд. 10 000 месупоридӣ, ё ки на регистратсият гузаштагиай, ё ки ё ки чанд қашидна кор кардӣ, мерай регистрация мекунӣ, заново регистрация нав мекунӣ, мерай медрой, 10 000 штрафат мекунанд. Бе граница гузаштан 10 000 штрафат мекарданд и иҷозатат медоданд, квитанция қатӣ мерафтӣ, чӣ мекардӣ, документ мекардӣ. Ҳамо акай Комрон медонам. Оли ман хо гап мезанам, қади Комрон ма гап мезанам. Нома чия номад? Сарбаланд бошӣ, аз даргоҳи поки Аллоҳ хонем ва дуогӯем, ки фарзандакои солим насиб кунад. Омин. Саломат бошӣ, зинда бошӣ, ака. Зинда бошӣ, гап нест. Не ки хафам кардӣ, ака. Гарени хафам кардӣ. Шаҳбоз нол маг мебром Комрон да, значит, Комрон бидонад, гап нест. Но ман намедонам, тай ма чӣ хафа шида. Ман ягон гуноҳ надорам, ака. Салом, Лангарӣ, куҷо будӣ, бедарак будин? Аскар Али, амҷо даем, амҷо даем, ака, амҷо даем, бародар. Салому алайкум, бародар, коргар дар кор нест? Коргар, бародаро, дар кор ай, документ под Москва бошад, фақат под Москва. Гуноҳ дорӣ, ки ман гуфтесам. Ман занг зам, худам занг зам, гуфтамад, ки ака, биё иштирок, наёмадӣ. 2 моҳ, уже 2 моҳ шудагия, Шернар, уже 2 моҳ шудагия. Хада чӣ план дорӣ? Ту мегӯӣ 2 моҳ кор кунӣ ё ки просто кор кунӣ? Зангм задан. Эҳ, бо зангм зан, пу мардака гуфтам.